Агар 10:00 дамхи бихафаш, як сюрпризи грандиоз дорем якам. И акамон iPhone 13 Pro Max харидорӣ кардагиян, стекло, чехол, кабел ҳамаш палка кардагем. Ҳозир, худо хоҳад, ҳамаи секунда мера, агар 10:00 да бихапа, бо як сюрпризи гизалаи дига дорем. Салому алайкум, ака. Соз хуб, ака, саломатиё хуб? А куҷо омаден, ака? Ай тарафи Яхмос. Ай тарафи Яхмос омада. Нархи наво дар Реалфон чӣ хел, ака? Зури бада. Тавсия метем бачаҳои Реалфонда? Биём харам. Дар каналомон подписка бикунанд ё ки накунанд, ака? Гап нест, ака. Боз шумо дар як сюрприз дорем. Агар ҳамина 10:00 да биқапен, бо шумо чӣ хеле ки пеша видео ваъда кардем, як призи дига дорем. Давай, сар мекунем. 30 миллисекунд, ака, дер кардӣ. Ба ҳамин хотир и акамон хайд уже шанса ай даст дод. Агар шумо дар айфони беу дар кор боша, метавонед ки ба рақами болоэкрамдагӣ занг занед. Если что, кадом дақиқат уверни биё, даже ба 16 Pro Max ҳам агар дар кор шава.